салом дӯстон, имрӯз мехостам дар бораи як беморие, ки дар вақтҳои охир тамоми Европаро фаро гирифтааст, ба шумо маълумот диҳам. Ин беморӣ сурхакони маймун ё ин ки ба забони дигар агар гӯем обезьянная оспа мебошад. Сурхакони маймунро якумин маротиба соли 1958 дар яке аз лабораторияҳои Европа тасдиқ карданд. Ин беморӣ бисёртар дар давлатҳои Африка, Конго ва Нигерия паҳн мешуд. солҳои тӯлонӣ ин беморӣ дар чунин давлатҳо як хуруҷ мегирифт ва боз камтар мешуд, вале аз ҳудуди ин давлатҳо берун намеромад. Вале вақтҳои охир бошад, ин беморӣ бисёртар дар давлатҳои Европа дида мешавад. Аз номи ин беморӣ аллакай маълум аст, ки ин беморӣ дар маймунҳо бисёртар дида мешавад. Ба одам бошад, ин беморӣ тавассути контакт, яъне тамос доштан бо маймуни заҳролудшудан мегузарад. Аз одам ба одам бошад, тавассути моеъҳои биологӣ, ашёи рӯзғоре, ки шахси сироят ёфта истифода мебарад, ва тавассути тамос доштан, агар бо забони дигар гӯем, контакт доштан ба ҳамон одам ва воздушно-капельным путём метавонад гузарад. аломатҳои ин беморӣ чӣ гуна мебошанд? аломатҳои ин беморӣ ба бемории сурхакони ҳақиқӣ, бо забони дигар агар гӯем, натуральная оспа монанд мебошад. давраи инкубатсиони ин беморӣ то 21 рӯзро дар бар мегирад. аломатҳои аввалаш ин табларза, баланд шудани ҳарорати бадан то 38-38.5 дараҷа, хунукхӯрӣ, дарди сар, беҳолии бемадорие, ки ҳатто шахс аз ҷояш хеста наметавонад, лимфоаденопатия, яъне калон шудани гиреҳҳои лимфатикӣ, дарди мушакҳо, дарди пӯшт, дарди миён дида мешавад. баъд аз 3 рӯзи чунин ҳолат дар бадани инсон доначаҳои сурх пайдо мешавад. бисёртар ин доначаҳо дар рӯй, дар панҷаҳои даст ва пой дида мешаванд. баъди 2 рӯзи баромадани доначаҳо тағйир ёфта, шакли худро дигар карда калонтар мешаванд ва рӯзи панҷум дар даруни доначаҳо об пайдо мешавад. рӯзҳои шашум ва ҳафтум бошад, даруни доначаҳо зардоб мегирад ва дар охири ҳафтаи дуюм онҳо хушк мешаванд. оҳиста оҳиста хушк шуда ҳамааш мерезад ва дар бадани инсон муддати дароз доғҳои он мемонад. ҳамагии ин беморӣ аз 2 то 4 ҳафта давом мекунад. шиддат ёфтани ин беморӣ аз сину сол, иммунитет ва организми ҳар як шахс вобаста мебошад. ин беморӣ хусусан дар кӯдакон, занҳои ҳомила ва шахсоне ки иммунитеташон хеле паст мебошад хатарнок мебошад. дар ҳоле ки иммунитет агар паст бошад, ба организми одам инфексияҳои дуюмин дараҷа дохил мешавад. ин инфексияҳо метавонанд ба роҳҳои нафас, системаи асаб, ба гардиши хун, чашм зарари худро расонанд. ҳолати марг аз ин беморӣ аз 3 то 10% ташкил медиҳад. ташхиси сурхакони маймун чӣ гуна аст? барои ташхис намунае аз доначаҳо, ки дар дарунаш моеъ дорад, гирифта мешавад. то ҳол доруе нест, ки барои табобати сурхакони маймун тавсия карда шавад. вале тибқи маълумотҳои Созмони миллии тандурустӣ, доруи зиддивирусии тековиримат, ки барои табобати сурхакони ҳақиқӣ, яъне натуральная оспа тавсия карда мешавад, мумкин аст, ки дар сурхакони маймун истифода баранд, барои он ки дар вақти истифода то 85% фоидаи онро дидаанд. агар дар организм инфексияҳои дуюмин дараҷа ворид шавад, дар он ҳол антибиотикҳо низ тавсия дода мешавад. ҳангоми гирифтори ин беморӣ шахс бояд аввал дар хона нишинад, яъне изолятсия кунад, то ки дигаронро сироят накунад, об бисёр нӯшад, доруҳои зидди вирусӣ нӯшад ва доначаҳое ки дар баданаш мебарояд бо маҳлули махсус тоза кунад, ки онҳо зиёд нашавад. дӯстони азиз, шумо дар бораи ин беморӣ чӣ фикр доред? фикру ақидаҳои худро дар комментарияҳо баён созед. умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. саломат бошед.